беҳрӯз камолвандӣ сухангӯи созмони атомии Эрон гуфт кишвараш то 10 рӯзи дигар ба ҳадде уран истеҳсол мекунад ки зиёдтар аз ҳаҷми пешбинӣкардаи созиши атомӣ аст. беҳрӯз камолвандӣ дар як нишасти хабарие ки телевизиони Эрон рӯзи 17 июн мустақиман намоиш дод гуфт Эрон бо назардошти ба гуфташ эҳтиёҷоти кишвар урани ғанишударо зиёдтар тавлид мекунад. охири ҳафтаи гузашта дар шаҳри Душанбе дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё раиси ҷумҳурии Эрон Ҳасан Рӯҳонӣ гуфт ин кишвар иҷрои таъҳудоташ бар асоси созиши атомиро камтар мекунад то замоне ки ба гуфтааш аз тарафҳои дигари созиш посухи мусбат дарёфт накунад. بدیهی است ایران به صورت یک طرفه نمیتواند طرف متعهد به برجام باقی بماند بلکه سایر کشورها نیز لازم است سهم خود را برای حفظ این توافق مهم بپردازند. بعد آنکه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا کشورش را از سازش اتمی تاریخی سال 2015 خارج کرد ایران در پاسخ اجرای بعضی از بندهای سازش را متوقف نمود. تنش بین آمریکا و ایران در هفته‌های گذشته بعد حمله به چند کشتی نفتکش در خلیج فارس اوج گرفت. آمریکا میگوید حمله ها کار دست ایران است. تهران این ادعاها را رد کرده است.